тоҷикистону ӯзбекистон ҳадафи таъсиси фазои муштараки нақлиётиро доранд. ба ин манзур тошканд мехоҳад дар бунёди роҳи оҳан ба водии зарафшон ва барқӣ кунонии қитъаҳои роҳи оҳан аз бекобод то конибодом саҳм бигирад. воқеан ҳам ҳоло дигар тарҳо баррасӣ мешаванд. аз ҷумла сохтмони роҳи оҳан аз самарқанд то ноҳияи айнӣ мавриди омӯзиш аст. дар маҷмӯъ ҳоло тоҷикистону ӯзбекистон мехоҳанд фазои ягонаи нақлиётӣ эҷод конанд. ман фикр мекунам ин қобили қабул аст. тоҷикистону ӯзбекистон бовар доранд бо амалӣ шудани ин тарҳҳои иртиботи заминӣ интиқоли молу коло, равоов ва тиҷорати байни ду кишвар ба маротиб меафзояд, зеро мақомоти вазоратҳои нақлиёти ду кишвар мавзӯи осон кардани равоо аз тариқи гузаргоҳҳои марзиро низ мавриди баҳсу баррасӣ қарор доданд. инчунин дар ҳамин вохӯрӣ ҷонибҳо масъалаи яъне барқарорсозии фаъолият тавассути гузаргоҳи сарҳадии патар аз тарафи ҷумҳурии тоҷикистон ва андархон аз тарафи ҷумҳурии ӯзбекистон низ баррасӣ намудем ва аз он ҷумла ҷонибҳо баррасӣ намуданд масъалаи барқарорсозии ҳамлу нақли байналмилалии мусофирбарӣ тавассути автобусҳоро бо хатсайрҳое ки яъне солҳои қабл кушода шуда буданд байни ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷумҳурии ӯзбекистон. ба қавли таҳлилгарон тоҷикистон ҳамеша дар ҷустуҷӯи роҳҳои бурунрафт аз бумбасти коммуникатсионӣ буд. нармиши равобит бо ӯзбекистон феълан ин шароитро барои тоҷикистон фароҳам кардааст ки истифода аз он ба нафъи ҳарду ҷониб аст. ба роҳ мондани ҳам роҳи заминӣ яъне ки роҳҳои қатора ё роҳҳои мошингар таҷдиди онҳо боз намудан ё ки ифтитоҳ кардани роҳҳои нав ин яъне ки ба нафъи ҳам ҷумҳурии тоҷикистон аст ва ҳам ҷумҳурии ӯзбекистон аст ва ҳам ба нафъи мардум аст ки рафту омади мардум яъне ки барои боз осонтар намудан роҳат намудани яъне ки рафту омад доду гирифти байни ду давлат мебошад. қаблан мақомоти тоҷикистону ӯзбекистон хабар дода буданд ки тасмим доранд дар чанд соли оянда табодули молу коло миёни ин ду кишварро то марзи $1 миллиард расонанд. ба иттилои мақомоти маркази тадқиқоти стратегӣ ва минтақавии ӯзбекистон то замони шурӯи пандемияи COVID-19 марзи тоҷикистону ӯзбекистонро дар як рӯз то 20 000 нафар аз ду ҷониб убур мекардааст. тибқи омори ин ниҳод 25% аз шумораи умумии сайёҳони ӯзбекистон сайёҳони тоҷикистон будаанд.